Я чизур буде. Афанди, дама дигаргуни дасти? О, лавота бо текст кади? Не. Қошота чинди, Не. Бинита майда кади? Не. Не сурат пешта май борби, ягом дигаргуни дасти? Наке иҷада харои бад диёзи фарбешиде. Эра гумшаем, як беақл будай. Ман медонистам аввал ту чӣ тағйирот кардагӣ. Просто гуфтам яши хуй кином қатӣ. Ай рости? Кугумуи сарам чӣ хеле шиде? Во, ту мӯи сартам краска кади? Ман хиёлам буро тута чинди. Ту на самом деле беақл будай. Хай рост мегум охир я ҳафтаи охир хиёл қатӣ марда гап зедисам. Чиро мезанӣ? рӯз як китоб хондум. Дар китоб нависондагӣ буд ки сигареткашӣ зарари гарини калон дорад. Ай ҳамун рӯз худам ваъда додум ки ай ҳамин рӯз эътиборан дигар китоб намехонам. Me la paso rolando, fumando por la cuadra y zumbando. La clica en la troca siempre me mira. Марди чист ма дар историём нишон наметавонам. Бизнес ма ва пулу мол ма. На ба хотире ки чашмам мерасад, ба хотире ки як кӯдак ай модараш мепурсад, мегӯяд модарҷон, кай ман ба хоҳиши худам берун биромада метавонам бе иҷозати шумо. Модараш мегӯяд бачаам, ҳоз зиёдтар ба ин матраба расидагӣ нест. Шикам мақа бедум гуфтум кайфи ту. Ман мурда на кор мекунам, ту ба зур мехӯрӣ. Ки гашт гуфт ки агар мақбул набоша, ман кор мекунам, ту бихӯр. این اما خیلی بفهمه Лайк ва подписаться раётон набурем. Хай.